дар шароити эътирозҳои шадиди мухолифон шаби чоршанбе ба панҷшанбе дар шаҳри Кишинёв тими раиси ҳукумати нави Молдова Павел Филипп савганд ёд кард. аъзои ҳукумати нави Молдоваро парлумон ва президенти ин кишвар Николай Тимофти тасдиқ карданд. Президенти Молдова изҳори боварӣ кард, ки ҳукумати нав аз ӯҳдаи раҳоӣ аз бӯҳрони бардавом мебарояд, то ки ҳукумат тавонад ӯҳдадориҳои иҷтимоиву иқтисодии худро дар баробари мардум ба сомон расонад. бори сеюм дар давоми як соли охир дар Молдова ҳукумат дигар мешавад. мухолифати худро бо таъйини ҳукумати нави рӯ ба Аврупо асосан ҳизбҳои чапгаро баён мекунанд. Молдова бо ҷамъияти 3.5 миллион нафараш талош дорад ба узвияти Иттиҳодияи Аврупо дохил шавад, вале ин талошҳо бо мухолифатҳои гурӯҳҳои сиёсии рӯ ба Русия рӯбарӯ мешавад. дар бораи таҳаввулоти ахир дар Молдова, ки баъди юриш ба сохтмони парлумон 10 нафар маҷрӯҳ шуда ба бемористон интиқол ёфтанд, суҳбате доштем бо хабарнигори бахши молдавании радиои Озодӣ Адриано Лановичи аз маркази шаҳри Кишинёв. Адриано, мояи эътирози мухолифон ва ҳам талаби онҳо чи аст? мояи норозигии мардум тасдиқ ва ҳам шеваи қабули ҳукумати нав шуд. эътирозгарон мутмаинанд, ки аъзои кобина пурра зери назари олигарх Влад Плахотнюканд, ки ҳам ҳизби нахуст-вазирӣ тоза таъин мебошад. мавҷи эътирозҳоро инчунин худи ҷараёни овоздиҳӣ барои таъини кабинаи нави вазирон бедор кард, ки бесобиқа буд ва бидуни пешниҳоди барномаи нави ҳукумат ва баррасиву баҳси он қабул гардид. тамоми ин маросим ҳамагӣ 1 соат давом карду баст. ҳамаи эътирозгарон талаб доранд, ки интихобот пеш аз вақт даъват карда шавад. мардум бовар надоранд, ки ҳукумати кунунӣ метавонад Молдоваро ба самти Аврупо бубарад ва барои ҳамоиши Молдова бо Аврупо хизмат кунад. бо вуҷуди ин ки Павел Филипп нахуствазири нави Молдоваро ҳам дар гузашта дар коррупсия муттаҳам мекарданд, ҳоло ӯ ваъда медиҳад, ки ба бӯҳрони ба амаломада хотима медиҳад. то куҷо шонси ӯву аъзои тимаш барои ҳифзи қудрат ва ҳам таъмини суботи деринтизор дар Молдова зиёд аст? Cred că, în primul rând, este necesar ca ҳама чиз ба autoritățile он бастагӣ дорад, ки раҳбарон ба эътирозҳо ва раҳбарони онҳо чӣ вокуниш нишон медиҳанд. агар ҳарду ҷониби ихтилоф музокира кунанд ва ғарб ҳам инро мехоҳад, эҳтимолан шиддати таниш поин бурда мешавад. бӯҳрони сиёсӣ дар он сурат амиқтар мешавад, ки агар парлумон дар интихоботи президенти нав ноком шавад. ин ҳолат водор мекунад, ки интихоботи пеш аз муҳлат баргузор карда шавад. салоҳиятҳои президенти кунунӣ Николай Тимофти баҳори имсол ба поён мерасанд. expiră în primăvara acestui an. ин ки дар давоми 1 сол дар ин кишвар 3 дафъа ҳукумат нав шуд, ба бовари коршиносон далели як бӯҳрони ҷиддӣ аст. то куҷо ин вазъ дар шароити иҷтимоиву иқтисодии сокинони кишвар таъсиргузор шудааст? Evident că criza бешубҳа бӯҳрони шадиди сиёсӣ ба рӯҳияи шаҳрвандон ва ҳам дарки вазъи воқеии кишвар таъсиргузор мешавад. нархи ғазо, хадамоти коммуналӣ боло рафтааст. кӯмакҳои пулии ҳамкорони хориҷӣ маслуд шуданд ва ҳамаи ин баёнгари он аст, ки дар кишвар бояд ҳар чӣ зудтар субот ва оромӣ ҳукмфармо шавад. вале суоли асосӣ ин аст, ки баҳо ё қимати ин сулҳу субот дар Молдова чанд аст? ca această pace să fie instaurată. ташаккур. аз маркази шаҳри Кишинёв ҳамкори мо дар бахши молдавании радиои Озодӣ Адриано Лановичи суҳбат мекард.